тамошобинон азиз, ассалому алейкум. шоми ҳар яки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем. умедвор ҳастем ки хуш ва хубед ва чун ҳамешагӣ боз барномаи тиббии тавсияи табибон тавассути телевизиони ҳафтситора манзури ҳар яки шумо гардонида мешавад. ҳадаф аз омода ва таҳия намудани ин барнома аз он аст ки каме ҳам бошад бобати ин ё он беморӣ барои ҳар яки шумо маълумот пеш овардан аст. бинандагони азиз, ин шом бошад мо тасмим гирифтем бобати бемории сил ё худ туберкулёз суҳбате дошта бошем ва дар меҳмонии барномаи мо сардори маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар ноҳияи бобоҷон ғафуров муҳтарама Мадаминова Рудоба Абдураҳмонова ҳастанд. ва хуб муаллими азиз, ташрифи шуморо хуш омадед мегуфтем. ва мо чун тасмим гирифтем дар барномаи ин шомина бобати бемории сил ё худ туберкулёз суҳбате дошта бошем ва дар оғоз мехостам ба тамошобиноне ки ин лаҳза моро ҳамроҳ ҳастанд ва моро тамошо доранд ин намуди беморӣ чӣ гуна беморӣ аст, ками маълумоти муфассал пеш меовардед. Марамад. Сил бемории сироятӣ, барангезандаи он чӯбчамикроби кох, микобактерии сил мебошад. Он солҳои 1882 аз тарафи олими олмон Роберт Кох кашф гардидааст. Лекин гуфтан ҷоиз аст ки дар 5000 сол пеш аз милваям бемории силро дар ҷасади фафтидагон олимон инро дида баромада, ташхисҳо гузаронида фаҳмиданд ки ин аз бемории сил гузаштанд. ҳатто ибни Сино, Абу Али ибни Сино солҳои дар давраи фаъолияти худ ӯ дар бораи бемории сил, яъне сили устағон, сили устухон, сили шуш ва ҳаминҳо уже ҳама медонистанд ки ҳамин хел бемориҳо ҳаст. Лекин гуфтан ҷоиз аст ки бемории сил аз аввалам ҳамин бемории сили шуш, яъне ду намуди беморӣ ҳал, сили шушӣ ва ғайри шушӣ. Лекин хатарнок барои аҳолӣ ин сили шушӣ мебошад. Пас муаллими азиз, фарқият ин байни ду намуд дар чист? чаро яке хатарноктар аст, дигари на он қадар ба саломатии инсон хатар надорад? Бемории сили шуш метавонад чӯбчамикроби микобактерии силро хориҷ кунад. Яъне ки дар балғаме ки мо ташхис мекунем аз бемории сил, вақте ки мо ташхис ба балғам мекунем, дар он микобактерии сил дарёфт мешавад ва он барои гидроатрофиён хатарнок аст ва метавонад дигарро бо беморӣ гирифтор кунад. Лекин бемории ғайри шушӣ, ин бемориҳо якчанд намуд мешаванд. Ин бемории сили устағон, сили гурда, ҳозир сили ғадуди ширӣ, сили чашм, сили ғадудҳо, лимфогиреҳҳои ғадудҳои канорӣ, ҳамин хел сил якчанд намуд дорад. Лекин ваҳо метавонад барои ин ки бо атрофиён ки зараровар нестанд, барои ҳамин сили шушӣ ба аҳолӣ зарар оварда метавонад, дар ҳолате ки микобактерии сил хориҷ кунад, яъне дар ҳолатҳои таҷзияи сили иртишоҳии шуш дошта бошаду таҷзия ва микроб хориҷ кунанда бошад, вай метавонад ба гирду атроф зарар расонад. Хуб, ташаккури зиёд. Ва инҷо муаллим мегуфтид ки ба ин намуди беморӣ бештар гирифтор мешаванд ё худ киҳо гирифтор мешаванд ба ин намуди беморӣ? Ба бемории сил тамоми шахсиятҳо, тамоми инсоният, ҳамин мо гуфта метавонем ки сироятёфта ҳастанд. Лекин на ҳама ба ин беморӣ гирифтор мешавад. Дар кадом вақт ба ин беморӣ гирифтор шуданашон мумкин? Дар он ҳолате ки иммунный ваи организм паст мешавад ва метавонад бо як беморӣ агар микроб хориҷкунандаи сил
дар алоқа бошад ва ғизои солим истифода набарад, худаш дар ҳолате ки дар хонаҳое ки ҳавояш тоза намешавад ва дар зичи аҳоли зичи ҳамон хона зиндагонӣ мекунад, вай ба ин беморӣ гирифтор мешавад. Ва бисёртари ҳамин мо бояд донем ки ҳамин бемориҳо дар як сол микроб хориҷкунанда 10-15 нафар шахсиятҳои дигарро солимро метавонанд бо бемории сил гирифтор кунанд. خب معلم اینجا طبیبان بیشتر به بعضن از نفرانی که مراجعت میکنند و چون تشخیص ها معلوم میکنند بعضن بیماری ها هستند که باید با نفری سالم در یک مسافه معین ایستاده باشند. آیا این نمود بیماری هم چنین است یا نه؟ дуруст мегӯед барои чӣ мана солҳои пешина мана мо бемори ковид омад дар тамоми ҷаҳон, яъне ки ҳамин беморӣ аз як тараф ин беморӣ омадаги бошад, аз тарафи дигар як аҳолиро ба як ҷунбиш даровард ки оиди чӣ мегӯяд ҳимояи санитарии эпидемиологии худ як чӣ кор барад. ман ҳамин дар ҳамин беморинда мана мегӯянд ки вақте ки сулфа мекунад ё ақса мезанад, вақте ки сухан ақса мезанад, вай бояд қоидаҳои сулфакуниро иҷро кунад. пас чӣ гуна аст қоидааш ва ё чанд аст? Он чӣ гуна аст? Он бояд вақте ки дар вақти сулфа кардан вай набояд барои бемор, яъне ки дар масофаи аз 1.5 метр то 3 метр дуртар истода вақте ки сулфа мекунад худро аз 1.5 метр то 3 метра дур кашида дур гирад. як дуюмаш вақте ки сулфа кардан ё ақса задан бо чӣ мегӯяд оринҷи худ ваяшро пӯшида, баъд сулфа даҳанашро пӯшида, баъд сулфа ё бо рӯймолчааш барои он ки ба гирду атроф дар ҳубобчаҳое ки вақте ки ақса мекунад дар ҳамон ҳубобчаҳое ки аз роҳи нафас хориҷ мешавад, ҳамон микобактерия ҳаст. ҳамин микобактерия ба гирду атроф паҳн нашавад, бо рӯймолча бояд рӯз кунад ва он туф ё ин ки балғаме ки ҷудо мекунад бемор ва он бояд дар туфдонҳо ё дар ҷое ки махсус гардонида шудааст дар ҳамон ҷо туф кунад, на дар кӯчаю дар корхонаю дар мактабҳо. تشکر زیاد. و خب تماشابینان عزیز و ارجمند بار دیگر شام هر یک شمایان را به خیر و شادی میگوییم و این شام در مهمانی برنامه ما محترمه مدمین و رودابه عبدالرحمانونا تشریف آوردند که سردار مرکزی حمایت اهالی از بیماری اسیل در ناحیه باباجان غفورف می باشند و این شام ما تصمیم گرفتیم بابت بیماری اسیل یا خود توبرکولوز صحبتی داشته باشیم و معلم عزیز من می‌خواستم در این قسمت صحبت بابت بیماری سیل یا خود توبرکولوز بیشتر ایستاده باشیم و اندیشه های شما را شنویده باشیم و آیا یک نفری که به این بیماری گرفتار می شود، به این بیماری سیل یا خود توبرکولوز گرفتار می شود، او از نسل به نسل آمده است یا این بیماری است که گویم یک نفر عائله سالم نیز میتواند یا یک نفری سالم نیز میتواند به این بیماری گرفتار شده باشد؟ این بیماری ارثی نیست. این ارثی نیست و این بیماری تبابت شونده است. این بیماری تنها سرایتی میتواند تنها در وقتی سرایت یافتن از شخصی بیمار به شخصی آدم درست، یعنی که با سالم میگذرد و در حالتی که وای قاعده های سانیتاری گیگینی محافظتی خود را رعایت نمیکند. بعضا حالت های هست در ناحیه در جمهوری هست که از یک عائله 2 نفر یا 3 نفر بیماری بود. از این حاضر ما حرکت کرده استادیم. من سال 2022 در از یک عائله 2 نفر یا 3 نفر کم کرده با همون عائله هایی که همین بیماری سیل گرفتار شدن مرکز های سلامتی دهات با حجره های طبابت در زیر نظارت حجره های داц کشاده شدگی در آنجا همه همشیره های شفقتی که
омӯзиш гузаштаанд ва табибони оилавие ки омӯзиши ҳамин табобати силро гузаштаанд дар он ҷо кор мекунанд ва ба онҳо фаҳмонда дода мешавад ва на танҳо аз маркази силли ҳимояи аҳоли бемории сил балки марказҳои саломатии деҳот низ ба ин кор пурра дар бар гирифта барои ин ки аз ҳамин оила ҳозир вазорати тандурустӣ як фармон баровард барои ташхиси ройгон, яъне рақами бо таҳти рақами 155 кати ҳамин фармон кати ҳамаи он бемороне ки дар алоқа, яъне алоқаманд ҳастанд бо бемории сил, ташхиси ройгон дар марказҳои саломатии деҳот бояд гузаранд. ташаккури зиёд. ва хуб инҷо маълими азиз, ман мехостам акнун бобати нишонаҳои ин беморӣ истода бошем, чӣ гуна нишона дорад ва вақте дарёфт кард аввалин коре ки мекунанд аъзои оила чӣ корҳоро бояд анҷом диҳанд? нишонаҳои беморӣ ин сулфакунӣ зиёда аз 2-3 ҳафта, баландшавии ҳарорати баланд дар бисёртар дар вақтҳои шабона, арақкунии бардавом ин ҳам дар вақти шаб ва харобшавӣ, лоғаршавӣ, бемадорӣ, беиштагӣ. ин яке аз нишонаҳои асосии бемории сил. агар ба ҳамин шикоятҳо дар бемор пайдо шавад ё ин ки дар шахсиятҳо пайдо шавад, вай метавонад ба марказҳои саломатии деҳот муроҷиат карда ташхиси, агар сулфа карда истад, ташхиси балғам бо роҳи ҷен эксперт ки дар давоми 2 соат ташхис гузошта мешавад, ба марказҳои саломатии деҳот муроҷиат кунад, 2 маротиба балғам меспорад, 1 маротиба дар яъне он ҳама ройгон аст? ройгон. Он ҳама ройгон аст, ройгон дар марказҳои саломатии деҳот, масалан маркази саломатии ноҳиянда, яъне мо ноҳияи Бобоҷон Гафуров, маркази саломатии ноҳияи Бобоҷон Гафуров ташхисгоҳи ҷен эксперт доц лаборатория кушода шудааст. дар ин доц лаборатория аз тамоми марказҳои саломатии деҳоти ноҳия, аз ҳамаи ҷамоатҳо ба ин ташхисгоҳ балғамҳое ки барои ташхис гирифта шуданд оварда мешавад ва он дар давоми соатҳои муайян ташхис муайян карда ҷавоб баргардонда мешавад. ташаккури зиёд. ва хуб инҷо маълима тасаввур кардем, як оилаи ҷавон гуфтем, як оилаи ҷавон тасаввур мекунем, зану шавҳари ҷавон. хуб зан гӯем дар ҳамон ҳафтаҳои 6-уму 7-уми ҳомиладорӣ аст ва ногоҳ гӯем чун нишонаҳое ки гуфтем дар он зан пайдо мешавад. хуб аз хӯрок боз мемонад, ҳароратҳо шабона баланд мешаванд ва чун вақте ба ташхис мераванд, ташхис муайян мекунад ки масалан ана ҳамон зан гирифтори бемории сил ё худ туберкулёз шудааст. пас тақдири минбаъдаи тифле ки дар батни модар аст чӣ мешавад ва чӣ тавсия медиҳанд табибон? ҳамаи ҳомиладорон мо медонем ки ваҳо бояд дар давоми ҳомиладорӣ аз ташхиси табибони оилавӣ бояд дар қайди назорат истанд. лекин ҳолатҳо мешавад, гуфти шумо, зани ҳомила гирифтори бемории сил мешавад. аз тарафи маркази мо, аз тарафи духтурони тибби оилавӣ ба ин зане ки агар дар марҳилаи аввали ҳомиладорӣ бошад, мо ба ин зан маслиҳат медиҳем ки ин кӯдаке ки дар батнаш ҳай то 3 моҳагӣ қатъ кунад. агар барои чӣ? барои он ки вақте ки зан гирифтори ин беморӣ мешавад ва гирифтори бемории сил мешавад, мо намедонем ки он бо роҳи хун кати ба батни кӯдакам гузаштанаш мумкин. вақте ки нагузарадам, масалан кӯдак таваллуд шавадам, вақте ки таваллуд мешавад, яъне ки зан микроб хориҷкунанда бошад, вай метавонад бо ҳолате ки микроби хориҷ кардааш кӯдакро ба бемории сил гирифтор кунад ва ҳамчун ҳимояи кӯдак мо ба ин зан мо бояд фаҳмонем ва ки ин ҳомилаашро қатъ кунад. лекин баъзе занҳо розӣ нестанд ва мехоҳанд ки ҳамин ҳомиладориро давом кунанд.
амон вақтанда мо скрининги ҳомиладорие мегузаронанд вақте ки дар кӯдак нуқсонҳои модарзодӣ бошад ё ягон беморӣ дарёфт шавад агар ҳамон вақт баям мо мегӯем ҳомиладориро дар моҳҳои баъди семоҳагӣ дуюм марҳилаи ҳомиладорӣ ваям қатъ кунад. Барои чӣ? Барои он ки дар давоми ҳомиладорӣ ин зани ҳомиладор гирифтори бемории сил доруи қатори якум ё ин ки дуюм истифода мебарад ин дорувориҳо ба ҷигари кӯдак ба ҷигари гурдаш ба дигар органҳои кӯдакӣ таваллудшаванда таъсири худро расонида метавонад. Чун агар вақте рад мекунад муаллима шояд тифле ки ба дунё меояд бо нуқсон бо бемориҳо ба ягон беморӣ таваллуд шуданаш мумкин. Хуб муаллима гуфтем ба он зане ки чунин беморӣ ташхис шуд табибон тавсия доданд ва он зан қабул кард марҳилаи табобат гузашт пас аз чанд муддати муолиҷа боз масалан табибони муолиҷавӣ ба он оилаи ҷавон тавсия медиҳанд ки масалан минбаъд ба фарзанд тавлид кунанд ва ба тарбияи фарзандон машғул шуда бошанд. Дар маркази ҳимояи аҳолии бемории сил дар ҳолате ки ҳамаи занҳои қобили таваллуд аз 15 сола то 49 сола мо ҳама занҳое ки гирифтори бемории сил мешаванд ба маркази танзими оила равона мекунем барои контрацептивӣ гирифтани занҳои ҳомиладори мо. Лекин дар ҳолате ки ҳамин занҳо агар гирифтори бемории сил шавад мо ба ин шахс ба ин зан маслиҳат медиҳем ки дар давоми на камаш 2-3 сол ҳомиладор нашавад. Барои чӣ? Худи зан баъди гузаронидани ин беморӣ ҳоло на он қадар солим мебошад. Вай табобат ёфт, сиҳат ёфт, лекин зан пурра организм барқарор нашудааст. Барои ҳамин зан бояд солимии худашро барои мо кӯдаки солим дар кор кун. Ҳамон ба модараш солим бошад, кӯдаки солим мешавад. Лекин ман боз як бори дигар мегӯям ки бемории сил табобат шаванда. Ташаккури зиёд. ва хуб муаллими азиз инҷо мо кӯшиш мекунем бобати ин беморӣ истода бошем лок фурсате ки мо дар ихтиёр дорем хело назар мекунем ба интиҳо расида истода ва дар фарҷо ман мехостам каме андешии шуморо бобати марҳилаи муолиҷаи ин беморӣ аз чанд то чанд рӯз тӯл мекашад ва чӣ кор кунем ки оила солим бошад аз ин бемориҳо дур бошем. Табобати бемории сил вобаста ба намуди бемории сил аст. Яъне ки аз бемории сили шушӣ ё ғайри шушӣ. Ҳар як беморӣ ки ба гирифтори бемории сил мешавад, ӯ бояд табобаташро дар таҳти назорат ва доруворие ки аз тарафи маркази ҳимояи аҳолии бемории сил гирифта мешавад, он доруворӣ ройгон аст. Дар марказҳои саломатии деҳот ҳамшираҳое ки ба ин касб ба ин кор омода ҳастанд, онҳо омӯзишро гузаштаанд ва онҳо ин беморонро дар ҳуҷраҳои худ бояд табобаташонро гиранд. ва табобат барои чӣ дар таҳти назорат? Вақте ки дар ҳуҷраҳои доц ин дорувориро қабул мекунанд, мо мефаҳмем ягон аксуламали дар бемор ҳаст ё нест, ё ягон ҳолатҳое ки ба бемор зарар кард ин доруворӣ ё не, мо мефаҳмем. Барои ҳамин бояд табобат дар таҳти назорат шавад. Дуюм, агар беморои мо дар вақташ табобати худро нагузаронанд, ӯ метавонад ба ҳолати сили устувор, яъне шаклҳои сили устувор мубаддал гарданд. Барои чӣ? Ва фавтба оварда расониданашон мумкин. Ташаккури зиёд муаллими азиз. Ва ман мехостам дар фарҷом андешаҳои шумо агар гуфтанӣ дошта бошед, як имконияти хеле хуб аст. Марҳамат, чанд андешаи шумо барои бинандагоне ки ин лаҳзаҳо бо мо буданд. Бемории сил бемории табобатшаванда аст. Ман хоҳони онам ки ҳар як шахс ӯ солимии худи шахс дар дасти худи ӯст ва бояд ҳамеша оиди саломатии худаш бояд мубориза барад.
ва ҳамин гуфтаҳое ки ҳамшираҳои шавқат ё ин ки ҳамшираҳои тибби оилавӣ ё духтурони тибби оилавӣ ба шумоён тавсия карда мешавад оиди саломатии худи ҳамин оила бояд ҳаминро иҷро кунанд ва агар ӯ тарзи ҳаёти солимро интихоб намояд, хӯроки солим, ғизои солим истифода барад, ҳамеша дар ҳавои тоза бошад, хонаро намнок нигоҳ дорад, ҳавои хонаро тоза нигоҳ дошта дар алоқаи беморӣ сил набошад, метавонад солим бошад. ташаккури зиёд. ва хуб тамошобинони азизу арҷманд, бори дигар шоми ҳадаки шумоёнро ба хайру шодӣ мегӯем ва хотиррасон мекунем ки тӯли чанд дақиқа дар суҳбати мо буда муҳтарама Мадаминова Рудоба Абдураҳмоновна, аз сардори маркази ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. ва инҷо мо расидем ба фарҷоми барномаи ин шомина. то барномаи дигар ё худ то ҳафтаи дигар бо ҳар яки шумо худоҳофизӣ мекунем. умедвор ҳастем ки ҳамеша солим ва сарбаланд хоҳед буд. то дидори дигар, худованд нигаҳбонатон бод. хайр.